Салом алейкум, ёру дӯсто, муҳтарам ҳаводории канал. Имрӯз чоршанбе, 10 июли 2024. Имрӯз бошад, рубли русӣ баробар аст ба 120 сомонӣ. Ҳоло боша, мо қарор дорем дар назди бозори Нуроншои минтақаи якум участка. Барои шумо аз нарху навои бозор каме ҳам бошад дида мерем, то ин ки мухлисо бебаҳра намонанд аз нарху навои бозор, дӯстон. Тарбуз чанд шида, тарбуз, Абдулло? Харбузу чӣ? Чиза? 8600 сомонӣ савдо шуда. 8600 сомонӣ. Нарх навои кунҷора чанд сомон? 5 сомон кунҷора. Гандум чӣ? Гандум 3 сомон, ҷавам 3 сомону 30 дирам. Ин мансад барои кап чанд сомон? 6 сомон дар дӯсто. Ин камбикорно барои мурға на, ино чанд сомон? 9 сомон. Ояш чӣ? Инаш 5 сомонӣ будааст. Аммо ки заказ кунад, дар хонаш дар Россия бошад, харидорӣ кунад, я ман рақам мемонам, ҳатман занг занед, дар хонатон мебарам. Минтақаи якум участка. Чанд? 92 797 25 77. Метавонед занг занед, одами дилпур дар хонатон мебарам. شد تمام دیگه 50 سوم چیزای من 10 کیلو برکمی بدل شو گراش گو نه یعنی سینوی 200 сомониш минус мекардем. Синуи живой вес 200 сомониш минус мекардем. Сину бисудиш парта гуфта. Ана. Вале бухашир 12600 сомонӣ харид. 12600 мана дод. Сфери 15000 кас. 16 кард? 15000. 15000 кас. 200 кам 12000. 11800 сомонӣ. 15 савдо шуда, 11 сомон. 11000, 15000 савдо шудагӣ. 14,5 ҳазор савдо шудани. Ё ин ки 14,5-аш кардана? Савдо шуд. 14,5 савдо шуд. Ой нор, ой нор 16600 сомон харидем. 16600. Чанд шуда? 12600 сомонӣ. Ғуноҷӣ на? Ғуноҷини қиси. 12600 сомонӣ. 12600. Муш чипшуну мекардем? Шунаш мекунем, мешӯем, шаки ва Ин хариде? Телефон чанд? 92 92 758 58 37. Метавонед занг занед. Ман дӯсто ғуноҷинаи гибрид дӯстон. Ёр чанд дигар содям бозор? 20200 кан. Ҳардуш 20200 кан. Телефон чанд? Телефон ту 92 677 62 16. Метавонед дӯсто занг занед. Ой дилпур. Ғуноҷинаи гибрид. 8,5 ҳазор савдо шуда. Нигоҳ боши бача 16 ҳазор савдо шуда. Бачаш мода 16 ҳазор савдо шуда. Аз савдо шуда мо намепурсем ки чӣ дораду чӣ не, чӣ қадр шир дорад, чанд териш. Амо аллакай неинтересно. Қисира 12 ҳазор савдо шуда. Чанд савдо шуда? 12 ҳазор. Қисир. Бачаш қати дугуна гов дугуназо буда 15 ҳазораш кардааст. Бита бача ҳардуш нар, бачаҳо ҳардуш нар, якташ нар буда, якташ мода. Нархши нарха 15 ҳазора, 15 ҳазораш кардан, неки розӣ нашуда соҳибаш. Дугуна мезад. Синашам неки фондум рафтагӣ. Э раҳмат. Шир чиқар? Ба ғайр аз дута гӯсола 4 литр шир дошт. Телефон чанд? 730 96 78. Метавонед занг зада харидорӣ кунед. Бо ҳамин рақам бо метавонед говҳоро харидорӣ кунед. Ин чанд кардем? 15,5 ҳазор. 15 ташкан се та ҷои дига я? Се та. Бачаш нарм аст. Шира чӣ қадар аст? Ба ғайри бача шиби сараш 4,5 литр буда. Нигоҳи маҳаш даром дига буда 15 ҳазор як аст дӯстон. Дуюм ҷоиша? Дуюм ҷоиш дӯстон 15 ҳазор ҳаст. 16 ҳазор бахшиш вай. Ҳар сару садо гӯшам надорам. 16 000 кардем. Телефон ту чанда яко? Мо бо даён кас хара. 755 15 00 92 хати дӯстон метавонед занг 15 00 охираш дӯстон. Бахшиш мепурсам. 15 00. Ани гови очбачир 9,5 ҳазор каса, гови маҳаллӣ. Бачаш нара. 9,5 ҳазор. Ини бухаша 17 000 савдо шуд. Симента. Гов чанд кардиана? 9000 кам намегӯз. 9000 ба надостодам. 9000 сомон. Надодам. 9300 сомон бухачи зардак мона. 9300 аш кардас, бозор надода. 9300. Ин гов чанд Як сари кардам? Қоқа 12 000. 13 000 ба надодям. Ман якум нарх кардам, 13 ба надодам. 8 литр шир буд. О, ҳашта шир буда, тақрибан як 5 моҳа буғуз будааст. Телефон Ҳазор мегуфт. 4200 кардааст. 42 42 ним. Нарх нур худтон ка ами гӯсолачи баҳоте бозор арзина ё қиматӣ? 4200 сомонӣ. 42 ним гуфтеда? 45, 4500 дӯстон. Гуноҷинча. Буқас чанд шуд, ако? 9100 сомон. 9100. 9100 сомон. Ҳар душ андар як дига 27. Раҳмат ки ҳамхел тарбия кардӣ, бо бозор овард, дар вақти бегӯсфандӣ бо гӯсфанд гирифтем. Бедорам бозор таъмин мекунад. О, бараки овам. Барача 2,5 моҳа буда, дӯстон. Чандаш кардам? 1700 савдо шуд. 1700 савдо шуд. 2 моҳа барача элита мегӯн. 2000 кард. Мана пушхор гуфтем ки элита будааст. 6000 карда надода инсон. Рост карда хоб шалғам ҳамин. Шиш. Арӯси Ҳусайн. Мо зулм Карда гирифта, шомкаш ки баъд мо зулмо намерасад. Давай пас баъд биёд гирифта реклама. Инҷо барасари 2,5 ҳазор каса. Инаро чӣ? 1800-ӣ? Ҳар душ 1800. Ино очи бача? Чанд шуда? 825 18800 2500. 2650 сомон савдо шавад. 2000 сомони қишқор чизга боша тупа мардум. این بزا چند شدن تاقایی؟ چند شدن بزا؟ اگر پایینش تا بالاش روی از 300 تا 1000 بودن. کسی بزخور باشد دیگر رقم تلفن تو چنده؟ نه تلفن نداشتیم. 14.5 14.5 میشه پس نرم و درنش. موده چند شدن این اکو؟ 2000 کردن. 2000 کلونش 2000 کردن. ایناشه 1800 سامانی. مندش 1400. چند تلفن تمام دو کس خریدار باشه؟ 92 880 85 85 95 دوستو زنگ زنید خریداری کنید. دو موده بوده دیگه همش نارش 1.5 هزارشون کرد. این دوستا برای شما نوار کردم. واسه یک محسه با تویر امروز با تویر در بازار نیست و نپرسه که چرا با تویر نوار نکردیم نیست دوستا. حکیم ملا برهان کس میکارو برکتی هست. خربوزه فروشی بگذاشتن حکیم ملا برهان. چند شده خربوزه؟ خربوزه هر نموشه یعنی 8 سر کرده تا 20 25 8 تا 25 میده سامان. 5 10 شده 5 سامان تا 10 سامان خربوزه دوستو. کسی خربوزه خور باشه خدا خواهد ارزان شد از خربوزه. همینا من تمام نمودی ولیکو در همین رقم دوستو 92 710 96 97 کای فروشنده؟ دوستو باقی سربلند و خانه آباد باشه. تربوزا شیرین نه؟